маркази матбуотии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе хабар медиҳад, ки дар натиҷаи таҳқиқи навори як нафар ҳуқуқшинос барои гаппартоӣ ва озори ҷавонзане ҷазо гирифт. Бино ба иттилои манбаъ, як нафар ҷавонзани 23 сола сокини шаҳри Душанбе бо ирсоли наворе аз мақомоти милитсияи пойтахт дархост намуд, ки нисбати Саидо ном ҳуқуқшинос чораҳои қонунӣ андешида шавад. Ба иттилои номбурда, ҷавони мазкур дар вақти шабона ҳангоми аз кор ба хона баргаштанаш дар роҳ муроҷиаткунандаро мавриди таъқиб қарор додаву гаппартоӣ намуда дар баробари ин нисбаташ дар ҷои ҷамъиятӣ даштному ҳақоратҳои қабеҳ додааст. зимни санҷиш аз ҷониби кормандони милитсия шахсияти нафари дар навор инъикос гардида муайян ва ба мақомоти милитсия дастрас карда шуд, ки номбурда шаҳрванд Сатторов Саидо Сайдамирович, санаи таваллудаш 12 декабри соли 1985, сокини шаҳри Душанбе, кӯчаи Баҳовиддинов буда, дар муассисаи Тоҷикфилм ба ҳайси ҳуқуқшинос фаъолият менамояд. Дар натиҷаи пурсиш номбурда тасдиқ намуд, ки дар ҳақиқат дар маҳалли қарортегини шаҳри Душанбе ҷавонзани муроҷиаткунандаро таъқиб намуда мавриди озор қарор додааст, меафзояд манбаъ. Гуфта мешавад, ки бо назардошти ҳолати мазкур нисбати Сатторов Саидо Сайдамирович тибқи талаботи моддаи 460 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. Бо қарори суд нисбаташ ҷазо дар намуди ҷаримаи маъмурӣ ба андозаи 3 нишондиҳанда барои ҳисобҳо татбиқ гардидааст.